ҷиҳати иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ки Душанбе мизбонии онро ба зимма дорад, вуруди роҳбарону ҳайъатҳои расмии созмонҳои байналмилалӣ, иқлимшиносон ва дигар намояндагон ба кишвари мо дар назар аст. имрӯз ноиби президенти ҷумҳурии Малдив Ҳусайн Муҳаммад Латиф, ноиби президенти ҷумҳурии Гамбия Муҳаммад Ҷалов, муовини сарвазири ҷумҳурии Булғористон Атанас Закиров, муовини сарвазири шоҳигарии Литсета Ҷастин Тҳоменг Маҷара ва ноиби президенти ҷумҳурии Зимбабве Константино Чивенга ҷиҳати иштирок дар ин тадбири сатҳи баланд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмонони воломақом ва ҳамроҳонашонро намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон самимона истиқбол гирифтанд. маврид ба ёдоварист ки конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо рӯзҳои 29 ва 30 майи соли равон дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе баргузор мегардад ва вориди меҳмонон ба ҷумҳурии мо идома дорад.